ба шабакаи қадамшои соев обуна шавед. шояд дарду алами зиндагӣ маро маҷбур кардааст, ки ба даст коғазу қалам гирифта аз моҷарои ба сарам омада ҷамъиятро огоҳ созам. шояд бошанд дар зиндагӣ шахсоне, ки қилро аз хамир ҷудо карда ба дарди як зани бемуттақои деҳотии тоҷик даво меёбанд. умед дорам, ки занону духтаронро ҳаёти ман дарси ибрат мешаваду фиреби зиндагиро саривақт дарк мекунанд. ман чун аксар духтарони деҳотӣ баъди хатми мактаби миёна бо ихтиёри худу маслиҳати розигии падару модарам ба ҷавоне аз ҳамсоядеҳаамон аз қишлоқи Гулзор ба шавҳар баромадам. хостгорӣ ва тӯю сурамон мисли тӯйҳои дигарон хуб гузашт. зиндагиамон ҳамроҳи шавҳарам дар хонаи хусуру хуштоманам аввалҳо хуб буд. зиндагии хушбахтона доштем, махсусан баъди ба дунё омадани духтаронам Гулшарӣ ва Гулноза. рӯзгори хоксоронаи деҳотии мо рангубӯи тоза гирифт, ширинтар шуд. хусуру хуштоманам аз ман розӣ буданд, чунки дар ҳама корҳои хона дастгиру мададгорашон будам. вале пас ба мардикорӣ Русия рафтани шавҳарам хуштоманам бемор шуда аз олам гузаштанду ба сари ман мушкилоти рӯзгор мисли кӯҳи гарон якбора фурӯ рехт. баъди чанд муддат намедонам гапро аз чӣ оғоз кунам. сире ки ҳоло рӯи коғаз меорам хилофи дину шариат ва ахлоқи одобии инсонӣ аст ва чунин рафторҳои ношоиста халқу миллати тоҷики номдори моро доғдор мегардонад. маҷбурам сирри ногуфтаниро ошкор созам, зеро беайбу гуноҳ ҷазо дидан захми сезоне даруни синаам гузоштааст ва агар ин розро накушоям, дилам торс мекафад. ман дар оилаи мусулмону намозхону ҳалолу покиза калон шудаю ҳалолу покиза ба шавҳар баромада будам ва бигзор камбағалона ҳам бошад, беолоишу покиза бимирам, гӯён ба бало гирифтор шудам. гап сари он ки баъди марги хуштоманам ва ба Русия ба мардикорӣ рафтани шавҳарам, хусури 65-солаам ба мани келине аз писараш 2 фарзанд дошта ва дар батнам тифли сеюм муносибаташро дигар кард. рӯзу шаб ба хонаи хоби мо, ки алоҳида буд, беибою шарму ҳаё медаромадагӣ шуда монд. ҳис мекардам, ки ба падари шавҳарам шайтон ёр шуда инони ақл аз даст додааст. боре ҳангоми саршӯиам хусурам дари ҳамомро кушода даромадан хост. аз шарму ҳаё ва тарсу ҳарос дод гуфта дар робарӯяш пӯшидам. ин ҳодисаро ба касе гуфтан нахостам, чунки дар ин деҳа ин овоза паҳн шавад ҳарду шарманда мешудем. охир миёни мардуми мусулмон аз ин рафтор дида кори бад вуҷуд надорад. аз ин миён ҳафтаву моҳҳо мегузаштанд ва ҳеҷ ақл ба сари падаршӯям намезад. ҳис мекардам, ки муносибаташ рӯз аз рӯз бадтар шуда ҳамоно пайи муносиб меҷӯяд. маҷбур шудам дилбари духтарашонро, ки ба ман низ шахси наздик буд, хабар созам. фаҳмондам, ки дар сурати рафторашро тағйир надодани Моисафед ман дар ин хона зиндагӣ карда наметавонам. дилбар таъкид кард, ки дар ин бора ба касе ҳарфе нагӯям, масъаларо ҳал мекунад ва ман ҳам ба гуфтаҳои хоҳаршӯям бовар карда дунболи гову молу сариштаи рӯзгори нобасомон шудам. умед доштам марди соҳибхона, ки ба ман ҳар дар қатори падари фарзандонам ҳукми падарӣ дорад, тавба мекунаду аз рафтори ношоистааш бармегардад. вале хусурам тавба карданро ба гӯшаи хаёлаш ҳам намеовард. баръакс таъкид ба амал меовард, ки агар ман ба фикраш розӣ нашавам, дигар дар ин хона бароям ҷои зист нест. дар ин миён писарчаам Муҳаммадшарифро ба дунё овардам. хаёл кардам, ки акнун ҳамаи ҳодисаҳо мағжуш чун хоби баде фаромӯш мешаванд. тобистон дар мавзеи хоҷачархе, ки аз деҳа хеле дур аст, ҳамроҳи ҳамсоязанҳо гаҳвора тори сар алафдаравӣ рафтам.
барои беҳ гардидани рӯзгори аҳли оила. Ман як зани танҳо 1300 дарза қаҳдарза даравида ғарам карда кашонида ба ҳавлӣ овардам. аммо ба ин ҳам рӯзам дар хонаи падаршӯй хуш нагашт. муносибати хусурам ҳанӯз мисли пештара давом мекард. ҳарчанд дар ин миён зан гирифта буд, мӯйсафеди ба мақсад нарасида ва рӯз дар миён кореро баҳона карда маро зери мушту лағат мегирифт. корд ба устухонам расида буд. ба зерии дарду аламу шиканҷа дигар ҷисмам тоб оварда натавониста ба касалии вараҷа гирифтор шудаму ба беморхона афтодам. марги яқин таҳдидам мекард. аз ятим мондани фарзандонам метарсидам. акнун маҷбур будам аз ҳолам хешу табор ва бародаронамро огоҳ кунам, зеро умри кӯтоҳи насибам гардонидаи Парвардигоро ҳарому ҳариҷ гардонидан намехостам. ба маргам розӣ будам, вале ҳаром буданро қабул надоштаму надорам. аз ҳоли ман имрӯз ҳамсоя ва хешу таборони шавҳарам аҳли деҳа огоҳӣ доранд, вале чун ғуломи дар тақдири мо тоҷикон, хусусан занҳо навишта шудааст, касе аз аҳли деҳа дар маъракае ба хусурам рӯи рост ин рафтори нокасонаашро нагуфтааст. бо гардани баланд мегардад падаршоям, замин бо ин бузургӣ чунин одамонро рӯи худ чӣ гуна мегардонад, намедонам. шавҳари аз ин ҳодиса ноогаҳамро хусурам аз роҳ бароварда қатъӣ талаб кардааст, ки талоқамро диҳад. падари фарзандонам ба фармони падари ба васваса афтодааш аз Русия ба воситаи телефон талоқи маро дод. мане аз зарби лату кӯби хусур маъюбу аз дарди алами зиндагӣ ба ранҷ гирифтор бо 3 кӯдаки мушти пар аз ҳавлии шавҳар ронда шудам. имрӯз дар хонаи бародаронам рӯз мегузаронам. мани гумроҳро бубинед, ки то имрӯз ба 3 фарзандам ҳатто аз ҷамоат шаҳодатномаи таваллуд нагирифтам. шавҳару хусурам то ба имрӯз шояд барои беҳаққу ҳуқуқ мондани ман ин корро накарда буданду ман ҳам аз мақсадашон бехабар мондам. шукронаи ҳақ таолоро дорам, ки бо ин ҳама балоҳои ба сарам омада ба ҳаромӣ зистан розӣ нашудам. назди хешу ақрабо, ҳаққу ҳамсояҳо ва аҳли деҳа чун инсони комили зери по мондаам бошам, вале чун зани покдоман болои сари фарзандонам зиндаву мурдаам ҳалол хоҳад монд.